Салому алайкум, дӯстон. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи бораи подъём переворот аст. Ман нишон медиҳам, чӣ тавр подъём переворот мекунам дар турник. Рафтем, бародарон. Бинед, ки чӣ тавр подъём переворотро иҷро мекунам. Рафтем. Аввал дар турник мезанед, меизе, хеле ки қоидаи турник аст, ҳамин тавр мекашем. Як, мебардорем, ду, се, бор ҳамин тавр. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens. Life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only Подъём переворот ҳамин тавр аст. Бинед, ман нагуфта иҷро мекунам. Рафтем. Listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Обязательно қоидаи бехатариро риоя мекунем, саросима намешавем, дастпои худро гарм мекунем, разминка мекунем, баъд шурӯъ ба машқ мекунем. Ранги кашидаи турник аст, камтар мақсад қиинтар аст. Мекашем, поро мебардорем, худамонро ҳам мебардорем, баъд оҳиста ана метавон. Як, ду, се, ана. I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Бо ҳаракати тез карда истем, ҳаракати сустлаш, яъне ки қоидавӣ, ана ин рақс. Як, ду, се, як, ду, се. Вақте ки поямонро гирифтем, мекушем худамонро ва дрифт медиҳем, ба рост мекунем. Ин обязательно ям ба қоидаи дурусташ медорад ва ана ҳамин. Акнун, бародарон, дидем, ки подъём переворот чӣ тавр аст. Ман дар машқҳои асосӣ дар стрит воркаут гуфта будам, но бисёриҳо хостанд, ки отдельно видео кунем. Ин видео буд барои шумоҳо, барои он шахсоне, ки хостанд ин намуди машқро бинанд, подъём переворотро омӯзанд. Ана ҳамин тавр буд дар турник, чӣ хеле ки иҷро кардем. Дар зери навор комментария ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед, ба дӯстонатон наворро роҳӣ кунед. Бо шумо будам чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба машқҳои кӯчакӣ Нурматов Улуғбек. Рафтем. Yeah. I spit raps like a heart attack. Fast, fatal, heart impact. Past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions. Fact, don't ask.